ассалому алайкум бародарони азиз. Як хонаи навбати мо дар бинои панҷумшона чӣ тавр мебинед? Откритие лестница дар панҷумшона қарор дорад. Бародарони азиз, хоб медорем ба даруни хона. Чӣ тавр мебинед бародарони наво? Хонаи мо аз тарафи дасти чап бародарон мебинем ҷои тарафи сарнишина дорад, ҷои аз ин тараф кухни, халадеи дорад, ҳоҷатхона, ванна, аз ин тараф хонаи меҳмонхона. Чӣ тавр мебинем бародарони азиз? Хона кондитсионер дорад. ҳоло бар чизи шумо шурухта мешавад. Дар рӯз як гӯя гап мезанем. хонаи мо дар панҷумшона дом панҷетажа мебошад. дар панҷумшона қарор дорад. пеши 201 хона фаъмираш хуб аст.